салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки иншоаллоҳ хуб бошед. имрӯз 9 май аст, рӯзи ғалаба. ҳамаи ҳамватанона ба ин рӯз муборакбод мегӯям ки ин рӯз рӯзи, агар хато накунам, рӯзи ғалаба, мисол рӯзе ки бобоҳои мо фашизм аз байн бурданд ва дуо мекунем ки фашизм, насизм аз ҷаҳон набошад, аз дунё набошад. фашизм, насизм як мисли маҳалгарӣ. аз ҷои як тоҷикистони хурди мо баъзо то ҳамин рӯза маҳалгароӣ мекунанд. иншоаллоҳ ки худо кунад ки ин сухани маҳалгароӣ мақсад ту аз душанбею ман аз хуҷанду ту аз помиру ту аз як ҷои дигар аз байн равад, аз тоҷикистони азизи мо. Инчунин аз ҷаҳон насизм, фашизм аз байн равад. аллоҳ ҳамеша сулҳу салоҳ бошад, ҳама ҷо ба сулҳу салоҳ поянда бошад, мир бошад. ми таҷики за мир, за дружба народов, иншоаллоҳ. шиори мо ҳамин аст, иншоаллоҳ. тоҷикҳо ҳамеша сарҷам бошем, дар фикри якдигар бошем, дуогӯи якдигар бошем. ҳамеша каме ҳам бошад барои якдигар агар тонем кӯмак кунем, агар натонистем бо сухан, бо лафзи ширини тоҷикӣ бояд як касро дилбардорӣ, як сухани нағз бовар кунед, аз пулу аз молам хубтар аст. дӯстои азиз, як бор дигар иди ҳаматон муборак бошад, иди ғалаба. саломату бардам бошем. ногуфта намонад, дӯстои азиз, прописка мемонем, билетҳои арзон аз канали мо шумо, канали фикри шумо. инчунин бародари азизи мо то рӯзои якшанбе иншоаллоҳ ба роҳ мебуранд. мошини ноҳияи айни варзи манор аст. номерошон дар зери навор мешавад. занг занед, ватсапашон ҳаст, ватсапашон ба нависед. иншоаллоҳ боратон аз 30 кило зиёд бошад, рафта мегиранд аз дастатон. номерои мо низ дар зери навор мешавад. 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. иншоаллоҳ прописка мемонем, билет ҳаст. боз агар ягон иншоаллоҳ кор шуд, бародаро бисёр кор бурсида истоданд. мо низ аз поиски кор ҳастем, охранники кор ҳаст. агар жилайшиҳо бошанд, смена 1200 сум, одамои серьёзна кор мекардагӣ бошанд, ватсап банависед 97 номерои ман 8932 115 97 97. ватсап банависед, номерои барои охрана кор ман шумо ба чиз мекунам, менависам. боқӣ дар амони алло бошед, дуогӯи якдигар бошем, дуогӯи ватан, модар, дуогӯи ватани азизамон тоҷикистон бошем. ассалому алайкум. дар куҷое бошем, дар фикри ватан, дар фикри ободӣ, дар фикри якдигар бошем. ин хушругиҳо временна, ватан суд мекунад, иншоаллоҳ. салому алайкум.